китобҳои ошунгадо навишта шудааст. ай одамизод, кай ислом мешавӣ? худованди карим ҳамаро дида истодааст, ҳамаро мешунавад. худо қуръон ба як гапайд, ресмоната дароз мемонад. кардам бигӣ. баъд рӯзи соатш мерасад, ресмоната мекашад. ҳамата ҷазо метиҳад. салому алайкум ва салом. мана 2 сол 3 сол пеш ин пешгӯӣ дар китобҳои ман аст. мана телевизори ҷаҳона кушо, кадом лави дунё ва ҳар шаб ҳар рӯз 1000-2000 мурдан сар шудааст. яъне калимаи ман охир дар онҷа бо чӣ хатома меояд? кам дурӯғ гӯед, дурӯғ нагӯед, падару модартонро ҳурмат кунед, калонтарро ҳурмат кунед, гуфтаҳои худо ва расулро иҷро кунед, гуфтаҳои қуръонро иҷро кунед, ҳамин корро намешавад. ман боварӣ дорам ки баъди ин баромади манам одамизод ислоҳ намешавад. аз китобҳои ошумгадо аз сарночи як пуф як гуфтему гузаштем. агар ина хат занетон дигар ин дунё дунё ҳардуто ҳарсетонро намебахшам. ин охирин интервюи ман. пок аз адам омадему нопок шудем.